дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ду президентон дар як концерти бузург дар душанбе ширкат хоҳанд кард. дар суғд ду навраз аз марг наҷот ёфтанд. халоси аз беобӣ як хоҷагӣ ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри панҷакент бо оби нӯшокӣ таъмин шуд. маълум шуд ки чаро Содир Ҷабборов ба Туркия меравад. теъдоди гирифторони коронавирус дар Ҳиндустон ба 29 миллион нафар расид. бахшида ба сафари президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар шаҳри Душанбе бо иштироки ҳунармандони маъруфи ҳарду кишвар концерти калон таҳти унвони шоми дӯстӣ ташкил карда мешавад. дар ин бора аз хадамоти матбуоти Вазорати фарҳанги Тоҷикистон иттилоъ доданд. ба иттилои манбаъ дар ҳоли ҳозир ба пойтахт зиёда аз 100 сарояндаҳо, навозандагон ва раққосаҳои Ӯзбекистон омадаанд. дар саҳнаи толори концерти Кохи Борбад тақрибан 150 сарояндаи тоҷик ҳунарнамоӣ мекунанд ки миёнашон Давлатманд Холов, Нигина Амонқулова, Муҳаммад Рафиқ Кароматулло ва ансамбли Шашмақом ҳастанд. инчунин омадани ҳунармандони халқи Ӯзбекистон Юлдуз Усмонова, Фаррух Закиров ва Озодбек Назарбеков низ дар назар аст. Вазорати фарҳанги ҷумҳурӣ қайд кардааст ки ҳунармандон аллакай ба омодагӣ ба шоми дӯстӣ шурӯъ карданд ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба он Мирзиёевро даъват карданиянд. дар вилояти суғд ду ноболиғи 10 ва 14 сола аз марг наҷот ёфтанд. хабар медиҳад кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. ба иттилои манбаъ наврасонд ки сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов мебошанд, санаи 7 июн дар рӯди сир дар маконе шиноварӣ намуданд ки барои обозӣ комилан манъ аст. ноболиғон фавран аз ҷониби навбатдорони ин ниҳод наҷот дода шуданд. пас аз берун овардани наврасон аз дохили об дар ҷои ҳодиса ба онҳо кӯмаки аввалия расонида шуд ва зарурати интиқол додани онҳо ба бемористон мавҷуд набуд. дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз меҳмонон ва шаҳрвандони ҷумҳурӣ даъват мекунад ки дар мавсими обозӣ аз эҳтиёт кор гиранд ва дар маконҳое ки барои шиноварӣ тавсия дода намешавад дохили об нашаванд. бино ба иттилои дафтари матбуоти мақомоти вилояти суғд, раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар як маросими ботантана хатти оби нӯшокиро дар ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент ба истифода супурд. тибқи иттилои манбаъ акнун дар деҳаи дашти қозии ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент хатти оби нӯшокӣ мавриди истифода қарор гирифт ва 500 хоҷагӣ бо оби нӯшокӣ таъмин гаштанд. маросими ифтитоҳи хатти оби нӯшокӣ бо ҳузури раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва роҳбарияти шаҳру сокинони деҳа ҷараён гирифт, қайд кардааст дафтари матбуоти мақомоти вилояти суғд. Содир Ҷабборов президенти ҷумҳурии Қирғизистон дар сафари корӣ ба ҷумҳурии Туркия қарор дорад, менависад котиботи президенти ин кишвар. ба иттилои манбаъ сафари расмии Ҷабборов ба Туркия аз 9 то 11 июни соли равон идома мекунад. гуфта мешавад дар ҷараёни ин сафар Ҷабборов бо президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдоған вохӯрӣ ва мулоқот доир мекунад. роҳбарони ду кишвар ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷониба, инчунин масъалаҳои мубрами ҳамкориҳоро дар доираи шӯрои ҳамкории давлатҳои туркзабонро баррасӣ мекунанд. инчунин нишасти панҷуми шӯрои олии ҳамкориҳои стратегии Қирғизистон ва Туркия бо иштироки раисони ду кишвар баргузор мегардад. ғайр аз ин интизор меравад ки Ҷабборов бо раиси маҷлиси бузурги миллии Туркия Мустафо Шентоп мулоқот кунад. бино ба гузориши Вазорати беҳдошти Ҳиндустон аз моҳи марти соли гузашта то кунун дар кишвар зиёда аз 28 миллион нафар ҳолати гирифторӣ ба вируси корона қайд шудааст. аз ин шумор беш аз 27 миллион кас шифо ёфтаву 351 000 бемор ҷони худро аз даст додааст. дар ҳамин ҳол 1,3 миллион нафар дар ҳоли ҳозир аз ин вабои аср табобат мегиранд. сомиёни азиз, бо умеди танҳиятиву хонободаи ҳар яке шумо дар ҳаминҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.